бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳот ва шаҳраки ҳисори шаҳри Ҳисор зиёда аз 60 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз дар якчанд деҳаҳои дурдаст майдончаҳои варзишӣ, дуконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. айни ҳол корҳои сохтмонӣ, гармхона, бунгоҳи тиббӣ, кошонаи ҳуст, сартарошхона, майдончаҳои варзишӣ, корхонаҳои хурди истеҳсолӣ ва ғайраҳо дар ҳамаи деҳаҳои ҷамоати деҳоти ҳисори шаҳри Ҳисор аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ муташаккилона ҷараён дорад. дар давоми сол ҷамоат кӯшиш карда истоданд ҳам бо дастгири соҳибкорон, раисони маҳаллаҳо ки иншоотаи ҷашниро ба 16 адад нақша гирифта шудаанд, оиди ба истифода додан. мо кӯшиш ба харҷ дода истодаем ки ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як дастовардҳои бузургу назаррас истиқбол гирем. бунёду аз навсозии боғи зимистона дар ҷамоати ҳисори шаҳри Ҳисор бо суръат идома дорад. бояд гуфт ки бо сохта ба истифода додани иншооти дорои таъйиноти гуногун дар ин ҷо сокинони зиёд бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гашта ва дар ин замина сатҳи зиндагии мардум баланд мегардад. сокинони ин гӯшаи кишвар бо ҳамин умед нақша доранд ки ҷашнҳои миллии кишварро бо дастовардҳои хуб пешвоз гиранд. дар тобеи ҷамоати шаҳраки ҳисори шаҳри Ҳисор саҳми соҳибкорон низ дар бунёди иншооти дорои таъйиноти гуногун назаррас арзёбӣ мешавад. аз шумораи иншооти бунёдшаванда қисми зиёди онҳоро соҳибкорони ташаббускори маҳаллӣ сохта ба истифода медиҳанд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоъоти Навид.